Достони Азиз, салом, и на мокатиочам, бромадим прогулкавочам бочку рекадесте. Чадра бара кор мекунад компания Фаберик. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Так, сообщение омадак, ма ош гузаштаги аз компания Фаберик, амуро нигоҳ кардам Сабрин. И казурухи, наумол шомон гузаштеку. 20 рӯз гузашт, ҳар 20 рӯз пас мо получат мекунем маош. И Як казур. муданию ҳар 20 рӯз пас. Маошро оли успеть накадем тратить к ним бо гузаште. Маошро рӯзои трати накадем на бо гузаштак. Саду шукронаи Аллоҳ ки мо дар аввали компания кор мекунем. Нугуфта намона шахсоне ки аз 25 август на каталоги нав сар шудагӣ то 14 сентябр давом мекунад каталог, регистратсия мешавад дар ин муддат аз тарафи компания Фаберик дар шотчун 700 рубли гузаронда мешавад тӯҳфаи якумшагӣ. Шахсоне ки дар Тоҷикистон бошад 95 сомонӣ дар шоти шумо гузаронда мешавад. Барои ҳамин агар шумо бихоҳед ҳамроҳи мо кор кардан, марҳамат дар рақамҳои дар болои экран будагӣ нависен дар ватсапи мо. Иншоалло ки ҳамаи корама шуморо мефаҳмонам. ранги морем хеле муваффақ мешавем, якҷоя дасти ба даст ба қуллаҳои баланди Фаберик мебароем. Забони русия донистан ҳатмӣ нест, дипломи олӣ доштан ҳатмӣ нест. Духтаракое ки ҳатто дар мактаби миёна хондагӣ нестанд, дар ҳамин кор муваффақ шудагианд. Иншоалло шумо ҳам муваффақ мешавед. Самое главное, аввало худои таоло да боварӣ дошта бошед, баъд худтон да боварӣ дошта бошед. Иншоалло ки ҳамаш хуб мешавад. Дигаро тонистанд, мо тонистем, шумо ҳам иншоалло ки метавонед. Барои ҳамин обязательно дар ватсапи мо нависед. Марҳамат. Подависем.